салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони доимии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар яки шуморо ба хайр ва шодӣ мегӯям дӯстони азиз. ва пеш аз ҳама ҳар ки ҷое бошен, худованд нигаҳбонатон бошад дӯстон. ва дар навори имрӯзаи мо дӯстон, ремонти нав бо вале ки ҳамин хонара шпаклёвка задем хидмон, ай болои шпаклёвка грунтовка кардем, ягон свет эмурсия задагӣ нестем дӯстон. ҳозир болои ҳамида гил мезанем дӯстони азиз ва видеоро то охира тамошо кунед ва дастгирро фаромӯш накунед дӯстон, чунки дастгири шумо пешравии моай ва ҳамин канали моро дӯстон як дастгирӣ кунем беҳтарин мешавад ва бисёри просмотрҳои мо бе подписочка дӯстони азиз, ҳатман обуна шен дар канали мо касоне ки меҳмонен ва агар имкониятш бошад дар имо ё ватсап поделиться кунем видеои моро, бо беҳтарин мешавад дӯстон. ва ина бародаро ҳозир гил задесем, гили валикакӣ дӯстон. гилмон гили номери 25. бисёриҳо дар комментариҳо дар ватсапи мо менависонанд ака номери чанда ҳамин гил суратҳоро равон мекунанд. ина бародаро гил номери 25 свети шоколадни қай задесем, шоколадни баланд қатӣ дӯстон, мақсад шоколадни тёмни серанг қатӣ задесем. ва шумо метавонед ҳамин хел гил бизанед, дилхоз свет қатӣ вибр кунед, баъдан гил партоед дӯстон. ва касоне ки мехоҳед ҳамин хел ремонт кунед ва айудаш намебироед, номерҳоро болои экран дар охири видео мемонам, метавонед занг бизанед, тарзи коркард ва рангтайёркунишам мефаҳмонам. ва бисёриҳо занг мезанед, ака дар чанд эмурсия чанд колер добавит кунам, ё ки дар чанд литр лак чанд қа об добавит кунам дӯстон. бисёриҳо савол метиҳед, мепурсед, даже дар комментария менависонед ё ки дар имо ватсап. ва бародаро ҳам видеои пешинаи моро дар руни каналда бидоред тамошо кунед, тарзи ранг тайёркунӣ ва лак тайёркунӣ, лакзанӣ ҳамаш ҳаст, даже тарзи гилзаниам чӣ хел рост мекунӣ ва якам рията бояд чӣ хел бизанӣ рост биёяд, ё гилоро регровка кардан, ё тарзи углои девора пир кардан, ҳамаш дар навораи пешина ҳастай. метавонед даромада тамошо кунед дӯстон ва ба хитона ягон чи ёд бигиред. ва дӯстони азиз, дар ҳамин хона 6 дона, ин хона не калидор бародаро, калидор 6x2 6x20 дӯстон. ва дар ҳамин калидор 3 литр эмурсия рафтагиа дӯстони азиз, ва 6 дона колер добавит кардагием ва як қити клей пева. бисёри подписчиҳо менависонанд дар комментария, ака ту фақат 6 дона колер добавит мекунӣ. бародаро, ман расчёти ҳамун хонара мегирам, мақсад як хона боша, агар гилпартоӣ ба ҳамун нормаи ҳамун як хона 6 дона колер добавит мекунам, ҳама вақт шоби серанги базе биёяд. ва бисёриҳо дар имо ватсап занг заден, даже ё ки нависондем ки ака мо гил партофтем, гилмон хира омад. бо ман бисёриҳо тафтагӣ будем ки чанд колер добавит кай, як колер ё ду колер, бисёриҳо мегӯянд. ва бародаро бисёриҳош мегӯянд, мо ҳамун савдогар пурсидем чанд қа колер добавит кунем, гуфт дар 10 литр 2 колер добавит кун басе, ё 3 дона колер. не бародаро, ҳама вақт 6 дона колер добавит кунед, чанд қадар серанг биёяд, ҳамон қадар базе меояд гилои шумо. ина бародаро, ина гили калидора мо зем тамом кунем, нигоҳ кунем бе лака дӯстон, ҳозир лак задагиш нестем. 3 соат ё 4 то 5 соата бигзара, баъдан лакш мезанӣ дӯстон, сраза лак намезанӣ, ба он хотире ки сраза лак задӣ ранг мезана гил, ҳам заминиш ҳам гил худаш ранг мезана, ба ҳамин хотир сраза лак намезанӣ дӯстон. ина гили партофтагии мо. ва фикрҳои худтонро дар комментария бинависонед дӯстон, қоқ шава конкретно, баъдан мо лакш мезанем. ва агар имкониятш бошад дар имо ё ватсап метавонед ҳамин видеои моро поделиться кунем, беҳтарин мешавад. ва касоне ки ҳамин хел гил харидорӣ кардан мехоҳанд, метавонанд дар ҳамин номерҳои болои экран мондагӣ занг бизананд ё дар имо ватсап бинависонанд. ашоти нарху навош бо чахчақ мекунем дӯстон. ва дӯстони азиз, дастгирро фаромӯш накунед, ҳамун обуна шен ва лайка бимонед ва фикри худтонро дар комментария ҳатман бинависонед. ина ремонти мо, погизани мо ремонт кунем. фикрҳои ҳар яки шумо муҳимай барои мо дӯстон. фикрҳои худтонро метавонед дар комментария бинависонед. ва худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон бошад дӯстон. панотон ба худо то видеои ояндаи моро.